Дар шаҳри Торонтои Канада дар остонаи Наврӯз ҳукумати маҳаллӣ аз кору талошҳои як зани тоҷик қадрдонӣ кард. Шаҳло Шарифова, табиби чашм аз Тоҷикистон, дар доираи шабакаи кӯмак ба гирифторони аутизм ҳоло ба 70 оила, асосан муҳоҷирону ҷамъияти мусалмонон, кӯмак мекунад. Шаҳрдории Торонто ба Шаҳло Шарифова ҷоизаи ба номи Агнес Макфейлро тақдим кард. Дар суҳбате, ки бо хонум Шаҳло Шарифова доштам, аз ӯ пурсидам, ки оё аз тоҷику тоҷикистонӣ буданаш ҳам ёд шуд. Ман инҷа ба духтурам набошамам, ки лекин фақат ҳама ҷо ба мана доктор Шаҳло мегӯянд. Баъд вақте ки биографияи мана хондан, гуфтанд, ки аз духтур аз Тоҷикистон, офтальмолог, лекин ягон худи шаҳрванди ман аллакай шаҳрванди Канада ҳисоб мешаваму мукофот барои ҳамин фаъолияти ҷамъиятӣ дода шуд, барои фаъолияти волонтёрӣ, яъне ки ҳама корҳое, ки ман мекунам, ҳама инициатива, программае, ки ташкил мекунам, проектҳо, ҳамаш ин бепул. Ягон ман аз ягон ҷо маблағ намегирам. Фақат ҳамин якта нимта грант бошанд, грант мегирем. Ҳамун грант ҳамаш барои ҳамун проект сарф мешавад. Ман ягон худам ба як тин пул ойлик ягон бор гирифтагием нем. Ин барои ҳамун буд, барои ҳамин ҷамъияти фаъолиявӣ, ҳамин волонтёрӣ. Саволи дигарам ин буд, ки кори созмон аз чӣ иборат асту чаро ба мушкили аутизм таваҷҷӯҳ шудааст? Рости гап, ман худам, мо барои ҳамин Канада бигузаштем, ки писарам аутизм дорад, гап намезанад то ҳоле ва ҳозир 21 сола шудагӣ. Ҳамин шароитҳои хуб дорад Канада гуфта, барои ҳамин кӯчидагӣ будем. Вақте ки инҷа кӯчидем, мо як ҷой ба зиндагӣ мекунем, ки 90 фоизаш иммигранту, 90 фоизаш иммигрант, муҳоҷиро, ҳамин 70 фоизаш мусулмон. Баъд ҳамин дидам, ки бисёр проблемаҳое, ки мо дар Тоҷикистон дорем, ҳамин дар даруни анамин, именно ҳамин тарафе, ки ман мекунам, ҷамъияте, ки ҳамин даруни муҳоҷиро бисёр аст. Масалан, ҳамун стигмаҳое, ки мо дорем дар Тоҷикистон, кӯдакоя, одамо ин қадар бисёр берун намебаранд, тӯғрими ҷамъият ба фаъол намекунанд, иштирок намекунанд, дар ҳамин дар хона изолятсия ба мешинанд. Инҷа бам ҳамин хел ман дидам. Лекин худи Канада, мисол, дар ин мавзӯъ бисёр тараққӣ кардагӣ, лекин чунки иммигрантҳо ҳамин худ ба худ ки буда, муҳоҷиро, ҳамин як ҷамъият вайба, ҳамин community ба ҷудам ҳамин бисёр стигма буд. Барои ман сар кардам, ман гуфтам, ки ба фикрам ман бо ҳамун фаъолиятама сар карданам дар кор. Баъд ҳамин сар кардам кати муҳоҷиро кор кардана. Бисёреш забони англисия намедонанд. Якум чизе, ки ман сар кардам, аввал тарҷумон меёфтам, ки бо урду гап мезадагӣ бошад, туркӣ гап мезадагӣ бошад. Хай, форсӣ худам медонам. Баъд ҳамин хел муҳоҷиро кати гап зада, қариб 70 оила ҳозир дорем дар ҳамин network и ман. Ҳамоно кати кор мекунем, барои кӯдако ҳар хел программа мекунем, ҳамаш бепул. Инҷа ба Канада ба ҳама программаҳое, ки ҳаст барои кӯдакои дорои аутизм ё ягон дорои дигар бошад, ҳама программа ба пул, бисёр қимат ҳамаш. Барои ҳамин чи, барои чи программаи мо ҳама маъқул кардан оилаҳо бепул. Ҳама программае, ки ман ташкил мекунам, бепул. Аз давлат ягон грант гирам, ҳамаш ин программа ба мерад. Барои ҳамин давлат дастгирӣ кард мана. Ино дидан, ки прогресс ҳаст, кӯдако сар кардан ҳамин берун баромадана, фаъолият, як фаъолият кардана сар кардан, оилаҳоям камтар активный шуданд. Бисёр оилаҳо, мисол, advocacy мегӯем мо, суст буданд advocacy ба барои кӯдакои худошон. Мо ҳам ёд метиҳем, чӣ хел advocacy кардан, yes, ҳимоят кардан, ҳамин чӣ хел рафта бо ҳуқуқи худошона гап задан, як пеши як касба, ҳамин чизҳо ёд додан дар кор. Чунки ино ҳамашон аз дигар шаҳрҳо мебиёнд, худи худовон барои ҳичия намедонанд. Ин ҳамаш бо аз нав омӯхтан дар кор. Шумо, ки худ муҳоҷир шуда ба Канада рафтаед ва ҳоло мегӯед, ки кори худро бепул ва кӯмакҳоро ихтиёрӣ ба роҳ мондаед, ба шумо ин кор чӣ фоида дорад? Ҳама ҳамин савола метиҳанд. Аввалаш ин ки ман ҳамин худам, ки духтур будам дар Тоҷикистон, ҳамин ин як вай ман буд, миссияи ман буд, ба одамо ёрдам, кӯмак кардан. Ман ҳамин ҳаловат мебурдам. Ҳамин чӣ хел ки одам мегӯяд, ки ҳамин хушбахтӣ барои ту чи аст, барои ман ҳамин ёрдам кардан одамо, ба вақте ки ба раҳмат мегӯянд, барои ман ин бисёр як чизи қиматбаҳо, аз пул кати вай карда намешавад. Баъд инҷа вақте ки одамо ба ёрдам мекунӣ, ин ёрдаматон, медонед, чӣ хел ки як натиҷаи бисёрам калон дорад. Як фақат як ёрдами барои як оила, барои як кӯдаки аутизмдор нею, чӣ хел ки ҳамин одамо вай пайдо мекунанд да як Шавқ, ҳамин зиндагӣ ба умед пайдо мекунанд, чунки чунки бисёри мигрантҳо инҷа мебиён, муҳоҷиро бисёриш ҳамин баъд як сол, 2 сол, чунки аз оила дур, аз ҳама ёру дӯст дур, беумед мешаванд. Баъд вақте ки ман сар мекунам кати ҳамин оилаҳо кор кардан, вақте ки сар мекунед дар бораи як мавзӯъ, баъд мебирояд, ки о, ва ё дигар бо проблемаошон доранд. Ман баъд сар мекунам вай дигар проблемаошонро ҳал кардан ва ёрдам кардан. Ҳамин хел ҳама проблемаошон оста оста ҳал мешавад. Баъд ва ё камтар як умедвор мешаванд ба як чиз, бо як зиндагии нава сар карда метавонанд. Ҳамин ман ба бисёр вай ҳаст, чунки ман худам ҳамин ва ё гузаштам. Аввал депрессия шудам, бо аз нав бо ҳамин як шавқ пайдо кардам барои ҳамин зиндагӣ, бо як меҳр пайдо кардам ба ин давлат. Мехоҳам дигарҳоям ҳамин хел оста оста меҳр пайдо шаванд, як зиндагониҳошон нағз шавад. Ду натиҷаи барҷастаи кори худро дар ин самт бигӯед, кадоманд? Якумин, албатта, ҳамин ташкилот барои кӯдакони дорои аутизм ва дигар маъюбият. Дуюмин ҳамин ки бисёр одамҳое ки ман худам ки лидер ҳастам, бо бисёр лидерҳое гӯё ки тарбия кардам. Ҳозир ҳамин community мо аз ҳама фаъолтарин community дар ҳамин Торонто ҳисоб мешавад. Номаш биромадагии community моя. Бисёр ресурс ҳозир омадааст ҳамин community мо ба, бисёр грант омадааст, бисёр маблағ омадааст, ки ҳамин community камтар шукуфад, камтар бардошта шавад. Дар Ғарбу Аврупо масъалаи аутизм кайҳо боз нав нест. Дар ин самт корҳои фаъоли зиёде ба роҳ монда шудааст, вале дар Тоҷикистон онро кам кам мешиносанд. Масалан, созмони «Ирода» тақрибан ягона чунин ташкилот аст, ки махсус бо ин гурӯҳ кор мекунад. Ба ҳар сурат, шароити кор дар Канадаву Тоҷикистон чӣ гуна аст? Тоҷикистон ба ман ҳамин фаъолияти ҷамъиятӣ пешрафтагӣ, рости гапа, ман ҳамин падару модаро фаъолтар нисбат ба Канада дида. Барои чӣ? Чунки дар ин ҷо давлат аллакай ҳама шароитҳои мондагӣ, гӯё ки ягон чизе нест, ки мо хезему мубориза барем, тоғрими. Лекин якта ман ҳамин гуфтам ку, чихе ки ҳамин изолированный проблемаҳо даруни определённые слои населения ҳамунҷо ҳастанд. Лекин в общем агар гиред, бисёр тараққӣ кардаги Канада. Барои ҳамин ин қадар падару модаро фаъолият нестанд, барои ин ки мегӯянд, ки ин кори давлат, давлат ҳама кори худаш карда. Лекин дар Тоҷикистон падару модаро ҷудоям фаъол, ҷудоям фаъол. Ман барои ин ки ваё катиам кор кардагӣ будам дар «Ирода», ман яке аз директорони ҳамин правления ҳастам. Ваё ҷудоям фаъол, лекин чӣ мегӯям, давлат ин қадар ваё ба дастгирӣ. Дар Канада ҳаст дастгирӣ. Барои чӣ ман кори ман пеш рафт? Чунки ман дар ҳама ҷо дастгирӣ дидам. Ман ҳамин ҳама ҷо ба куҷо ки мерам, хоб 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 шудааст. Ман ҳамин чӣ дар кор навис, мо метем, чӣ дар кор навис, мо метем. Ягон бор набуд, ки э, не, ин намешад, ина чӣ кор мекунӣ, баъд пага биё, фалон биё, хеле нест. Дар Тоҷикистон бисёр вай ҳаст, ҳамин шубҳаҳо ҳаст. Ҳамин агар як проекта гӯед, о, миллион хел шубҳа ё миллион хел ягон причина меёбанд, ки негӯянд. Инҷа ба ин хел нест. Инҷа ба ҳамин ва ё нигоҳ карда меистанд, ки вақте ки ту дари ва ё тахтах мекунӣ, ино нигоҳ карда меистанд, ҳамин поида мешинанд, ки кани ягон кас дароду мо вай мо ба гӯяд, ки ман ҳамин хел ёрдам дар кор, мо ёрдам кунем. Мисол, дар Тоҷикистон ҳамин хелин встречный вай ҷавоб аз тарафи ҳукумат ман надидам. Бисёр ҳар хел намуд шубҳаҳо доранд. Барои ҳамин камтар ваё ба қиинтар, лекин ваё фаъолтар, падару модарони Тоҷикистон фаъол. Духтури чашм кор мекунам, глаукомный диспансер буд, ҳолиам фаъол дорад вай. Дар ҳамон ҷо кор мекардам, корам ҷудоям маъқул буд ман ба. Боз дар поликлиникаи худи университети тиббӣ кор мекардам, унҷо ман духтур будам. Боз, албатта, дар бисёр ҷойҳое ки дар ташкилотҳое ки бо кӯдакони маъюб кор доштанд, дар он ҷоям рафта, ҳамин худи чи ҳаминҷа волонтёр ҳамин хел шуда, унҷоам рафта, семинару ҳарчи тренингҳое мегузаштам, ки ҳамин кӯдаки худам ба ёрдам карда тонам гуфта. Барои ҳамин бу рафта вай чизоям рафта мехондам, ҳамин социальная хондаги ман Тоҷикистон ба. Шумо як зани мусалмони ҳиҷобпӯш ҳастед. Ман дар Фейсбуки шумо дидам, ки шумо навиштед: ҷоизаи имрӯзаи шумо баёнгари он аст, ки ҳар кас аз рӯи кору ҳунараш ва на намуди зоҳириаш баҳогузорӣ мешавад. Ва ҳам дар масъалаи патриотизм гуфтед, ки ватандӯстӣ ин нест, ки барои ватан бимирӣ, балки барои ватанат зиндагӣ кунӣ. Ҳамин назари худро шарҳ медодед? Чунки манамин дар Канада ҳақиқатан ин як намунаи мусулмонӣ, мусулмон буданам, ҳиҷоби ман ин гӯё ки ҳамин чихе ки ино мегӯян my identity. Барои ҳамин ино бисёр ҳурмат мекунанд. Мисол, вақте ки одам вай худаша ҳамаша расми усули худаша медорад, урфу одаташа медорад, мисол, динаша медорад, ино ҷудоям ҳурмат мекунанд ҳамин хел одамоя, ки ҳамин вай худаша ҳолиам дошта истодааст гуфта. Ягон бор ман нафаҳмидем, ки ягон кас гӯяд, ки мисол, ремолата дигар бад ё ҳиҷобата каш ё барои ҳиҷоб шуда, мисол, кор ба нагир. Иханин гапҳо нест инҷа. Бисёр ҳурмат мекунам. Ман аввало мегуфтам, ки одамо ба мебахшед, ман акцент дорам, англисӣ нағз не гуфта, фақат мана ҷанг мекунанд, ки ихел нагӯ, ҳамин акценти будагит нағз, ин як туя уникальный будагита нишон медиҳад, мо забони туя намедонем, ту забони моя гап мезанӣ, раҳмат ту ба гуфтам. Мисол, раҳмат мегуфтану баъд вай мекардам, мана ташвиқ мекардан. Ҳа, албатта, да. Баъд бисёр дар бораи патриотизм чӣ ба гап задам, чунки ҳам бисёр муҳоҷиро, ки инҷа мебиён ва ё дар фикри ҳамин ҳастанд, ки э, ман рафтам, ҳамаи партофта омадам, бисёр мана одамо ганда медагистанд, давлати худаш гурехт рафт гуфта, ҷои нағз ба зиндагӣ кароз гуфта. Лекин мо инҷо зиндагӣ карагиёмо кати бисёри вақт ёрдам мекунем ҳамин Тоҷикистон ба ягон проекту, ягон благотворительный шавад, мо фақат ёрдам мекунем. Ман медонам, фақат тоҷикои худомо ёрдам мекунанд. Ман худам ҳама вақт ёрдам мекунам, fundraising мекунам, барои ягон проект бо мефирсонем, ҳамунҷа пуля ёрдам мекунем. Ягон инҷа ба, мисол, мегӯян, ягон чизи нав, ягон инноватсия бошад, агар дарав тарҷума карда ман мефирсонам, ки э, ман ҳамин шуд аз Канада, ба шумонам мумкин яке ҳамина мегузоретон гуфта, ҳамин кара ёрдам кара меистем. Мо давлати худом ба одамо хаёл накунанд, ки ино рафтан, тамом, дигар тоҷик нестанд. Ва ҳама вақт ваи Тоҷикистона мо фақат баланд мебардорем. Мана, мисол, мана дар куҷое ки вай куна гап назананд, Шаҳло Шарипова аз Тоҷикистон гуфта, дарав ҳамин одамо пеши ман омада мегӯяд: «Э, Тоҷикистон чӣ хел будааст? Мо ҳамин баъди таърихи туя фаҳмидам, мехоҳем Тоҷикистон равем, тамошо кунем, одамош ҳамихел нағз будааст гуфта, авқотош ҳамихел бамаза будааст» гуфта. Бисёри одамо аллакай ҳозир Тоҷикистона, мисол, аз рӯи кори мо мешиносанд. Барои мо фахр мекунем. Барои ман медонам, ки бисёр муҳоҷиро ҳамин камтар рӯҳафтода мешаванд аз пушти ки ҳамин давлатошонро тарк мекунанду. Барои ҳамин дар бораи патриотизм нависам, ки навистам, ки ҳамин одамо рӯҳафтода нашаванду дар дигар мамлакат зиндагӣ карагеткати маъно надорад, ки ту патриот нестӣ. Бисёр роҳҳое ҳаст, ки мо метавонем барои тоҷикон ёрдам кунем, барои давлати худамон ёрдам кунем. Ташаккур. Ҳамсӯҳбати мо буд Шаҳло Шарифова, табиби тоҷикӣ, муқими Канада, ки барои кӯмакаш ба муҳоҷирони дигар соҳиби ҷоизаи шаҳри Торонто шуд.